Амада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва албатта ки имрӯза видеоам видеои интересни мешава. Асо бинане ки дар бораи чӣ гап мезанем. Бале ба фикри бисёр одамо ҳозир любой намуд ҳолата, любой намуд кора мешава ки логично объяснит ки бифаҳмонӣ ки кор чӣ хел рух додагае. Ине ки бародаро дар ин видео мо гап мезанем дар бораи ҳамин хел ҳолато, дар бораи ҳамин хел сафпадениҳое ки ура ягон хел фаҳмонда намешава. Агар интересни боша бародаро бо мо монен, рафтем. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ чемпионҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо ки ссилкаашон дар комментария закрепи шудагай барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имконият доред ки ба промокоди Шарипов дар аввали пардохт соҳиби 6500 рубл гардед. Маълумоти бештар дар комментария закрепи шудагай. Имкониятро аз даст надиҳед. Вале бародаро якчанд ногуфта намонам ки агар ки шумо хе ҳолатҳоро фаҳмонда натонистин, зиқ нашен барои ки ҳолатҳоро даже олимо ҳам фаҳмонда наметона ва ҳозир шумо дар чи тупик намемонед ки чӣ хел бифаҳмонем ин ҳолата. Ин ҳолат уже фаҳмонда шудагае, яъне ки чӣ хел ба ёрдами видеокамера, яъне ки ин хел бисёр ҳолатҳо, ҳамин ҳолатҳое ки дар борашон гап мезанем ба воситаи видеокамера, яъне ки ҳолатҳо сабт шудагие ки шумо ҳолатҳои ғайриоддиро мебинед. Яъне ки бародаро гап мезанем мозӣ дар бораи ҳолати якум и связано с фоторобота, яъне ки фоторобот агар касе ки в курси набоша и чие. Мисол ягон подозреваемый одамай, ягон одам қати ягон моноқиша шудагие ва у одам конкрет намешносаш кие, просто фоторобот составит мекунанд. Мисол у мега ки чашмоши хебуд, рӯши хебуд, мӯши хебуд, пусти рӯш, қолаби рӯши исуса ба гуфтаи ҳаму фоторобот составит мекунанд, пахожи ҳаму одама мекованд. Не ки бародаро ин хел ҳолато дар бисёр ҷоҳо барои суд доказательства шида наметавонад. Барои чӣ хотир ки одам метавонад ки допустим чашмаш просто дига боша камтарак, ай у показани ҳаму одами ҷабрдида разница дошта бошад, тамом и уже недействительный ҳисоб мешавад. Не ки ин ҳолати шудагие ки реально шумо ҳайрон мешед. Як шоу бародар дар Америка ном дора Субҳ ба хайр Америка. Яъне ки дар ин шоу баранда гуфтааст ки ҳамкори ӯ ба касе монанда. Яъне ки бародаро ин реально ҳамин хел ҳаст. Яъне ки як чанд дақиқа пеш ӯ сурати яъне ки фотороботи як преступника мебинанд ки марҳамат хитон бинем бародаро ва ба ин баранда муқоиса кунед. Бале ин фоторобот қати баранда монанданд ҳар душон, не ки бародаро дар асл ин баранда ин фоторобот нест. Яъне ки гунаҳгор нест, ин кора кардаги нест. Просто монанда. И одамо бародаро ҳамаи рекордое ки вообще связано қати совпадение ҳастай мезананд. Яъне ки чӣ хел почти ҳамаи чизои и одамо дар ҳаётшон якхелае. Ба он нигоҳ накарда ки ишиша намешноса вообще. Яъне ки аиш сар кунем бародаро ки мо дар бораи дута дугонӣ ки гап задаистем ки баъди таваллуд шиданшон вора аз якдигаршон ҷидо мекунанд. Не ки ё дугонӣ ки родной дугонӣ кан. Баъди 40 сол якдигарашон вомехӯранд, не ки ё намедонистанд ки мисол вуҷуд доранд. То есть ки намедонистанд ки дугонӣ кан. Яч намедонist ки як додар дорад авҷо ё ки дигариш намедонist ки ака дорад. Якум совпадение ҳар мешава аз ном мондани ӯ. Яъне ки гуфтем ки баъди таваллуд шиданшон ӯро ҷидо мекунанд ва ӯ дар дута разни приёмни оилаҳо зиндагӣ мекарданд бигем ва ҳарди падар модарои навшон мисол ёра номшона Ҷим мемонад. Ну якум совпадение уже номошон. Албатта ки фамилияшон разӣ мешавад. Яташ Спринг, яташ Льюис, барои ки хай падар модарошон мисол фамилияшон ай ӯ зависит мекунад. Бале оз бисёри шумо мегӯянд ки хай я совпадение буда просто номошон яхелай чӣ намекунад. Аишта чӣ мегӯянд ки ҳар душон як вақт хонадор мешаванд бо духтаре ки номуш Линда, яъне ки зани ҳар душ номошон Линда. Мешава бо дим бракшон, яъне ки ҷидо мешаванд, дим бора зан мегиранд. Бале оз мумкин шумо бигӯянд ки дар комментария бинависед ки нагӯй ки номи дим заншонам яхела буд. Бале номи дим заншонам яхела буд, дар як вақт зан мегиранд, номои дим заношон Бети, ай ҳар душ. Албатта ки дар ҳарди оилаҳо якум фарзандошон бача мешава ва номи ҳар душон номои бачаҳошон яхела мемонанд Джеймс. Ва ҳози охирон совпадение ки охироне следующее совпадение ки мегӯм мумкине ки бисёр одамо вообще даже бовар накунанд, бисёр одамо сарошон дарк накунанд. Даже ҳайвони хонагишон яъне ки сагшон яхела парода буд, ай пародаи той. Албатта ки ҳози бисёри шумо да хела ғайриоддӣ тофтеста боша ҳам чӣ хеле ки мо гуфтем ин охирон совпадение неста. Вақте ин кор да интересоват мекунанд олимо мекованд ин кора. Мисол чӣ хел как такое возможно вообще. Ва дальше боя бора страшнитар ё ки интереснитар ман намедонам чӣ хел ном бигирам. Шумо бигӯед дар комментария. Маълум мешавад ки ҳар душон дар як вақт ёрдамчӣ шириф кор кардагиянд. ҳар душон якхела маркаи пивара мехӯрдаянд. ҳар душон бисёр сигарет мекашидаянд. Ва бале бародаро дар бораи сигарет ҳам маркаи сигарети ҳар душонам якхела буд. Дальшиш бародаро слишком бадай не ки мегӯм дар гаражҳои ҳар душон ҳамин хел станоки буд. Мисол тахта қати кор мекардӣ. Мисол
چی نام داره من نمیدونم کاروچ هم خیلی плотники و هر دوشون ماشین داشتن در گاراژشون مارکای شوراله بله رنگش هم خیلی سینی بله برادر حوزی بسیاری آدما در نیپسی شدک نه که کارا میشوه научно فهمونده که допустим آدما چه خیلی که میگن که у каждого свой вкус هر خودم вкуси خودش داره هر خودم مثال по-разному мыслить میکنه فکر میکنه то есть که اینا چه فهمونده میشه که هم آدما رو پشت فوکسشون یک خیلی همشون چیزی هر دوشون یک خیلی چیز دوست میدونن همشون چه بگم по характер по همه چیزشون مثال совпадение در کارشون در مزگیشون هست как никак двойникан совпадение از بود نمیشه تیارشین اگه چوی کبوتا برزین دلش تماشا کنید сурати бародаро шумо дар видеои пешина гуфтем ки як история до конца буд нокарда дигарш да мегзари бародаро ман буд мекунам вақте ки памех мешава ку ам хеле памехи навоз мемонам ам хеле памех кишид значит ки история буд шид ага мо мегзарем дигарш да амира аҳамият додем дар бораи сафадени дигар гап мезанем мо и сурати кудакона яъне ки суратое ки дар кудаки мегирӣ ва гап меравад дар бораи историяи Эмма Мейден ва Ника Уиллер по-моему агар хато накунам бале бародаро историяи одамо ам хеле гайриоддие ки пеш аз оне ки дар бораи реалнс буданаш фикр кунӣ сразу як фикр дар сарат меози агар ман история дар шумо бугум мисли ки кудак ягон чи ба худаш сачният мекунад як детский сказка ворӣ метавад дар назари шумо не ки реалия бародаро и пара шинос мешаванд бо якдигаришон дар синни соли 25 солагӣ ва тақрибан баъди як чанд моҳ ба як хулосае меянд ки бояд хонадор шаванд ва вақте ки ӯ ба тайёрӣ ба туй мебинанд мехоҳанд ки список составид кунанд меҳмоноеро ки бояд дар туй тафайрод мекунанд ва вақте ки списка кардаеста мисол ҳам чизои пешниҳошро мебинанд ва детский ну то есть ки албомошро мебинанд албомои шагде ну албомое ки мисол сурат мемонӣ ҳозир албомои ҳама дар телефону планшета компютера не ки ман фикр мекунам бисёрида ҳозир ҳам ҳаст физический албом ки коғази бобшим ҳам хеле ша ва во мехоҳанд ки суратҳои шаҳр бинанд барои чӣ суратҳоро бинанд барои ну именно суратҳои шаҳрча неу меҳмонаамро хеш табороша ки мисол арӯс бояд бина ку мисол кияи чияи вақте ки мисол дар туй меоянд бояд всё-таки як бор дидагӣ боше ягон корени ловка рух натагуфта ва вақте ки ё суратҳоро тамошо кардаистан эмма случайно як суратиро мебинад ки хеле барои ӯ гайриоддӣ метова яъне ки чӣ сурат буд дар ин сурат духтар мебинад суратиро ки и бача дар пляж сурат дора ва дар ӯ сурат худи духтарам ҳаст ҳамон вақт и ҳамроҳи падараш ҳамҷо дамгирӣ рафтагиянд албатта ки дар ӯ вақт агар ягон каси ёро мегуфт ки шумо баъди 25 ну намедонам чанд сола мумкин где-то 5-6 сола бошон агар баъди 19-20 сол агар шумо хонадор мешин мегуфтаншон албатта ки ҳеч ка бовар намекард дар ин кор худи гудакуам озиш ҳеч чизе бародаро дальше бо шуморо совпадениёи вообще бомбические интизора так что то охири видеоро тамошо мекунед бародаро шумо дар ҳамин кор бовар мекунед ки двойники хитона шумо метавонед ки дар берун вобихрен ну то есть реальный двойники модари не мисол родной не мисол одами бегонае ки вообще дар шумо монанда ва агар шумо вохӯрдагӣ бошед дар комментария бинависед ки ҳами хеле одам чанд касе мада вообще интересно лично ман вохӯрдагӣ нестам хотя мара меган ки мисол и хе одам да монанди у хе одам да но ман худам вохӯрдагӣ нестам не ки бародаро сурате ки ҳозир шумо мебинед и мисли эффект ворӣ метава ки типа дар суратгираки телефон ти эффект мондагӣ зеркална сурати хита отражат кадаиста я бор бародаро и совпадение шумо бинед ки и одам иш барои иш вообще бегонай то есть ки на акаудора на хеш табора на двойник на ҳичи не ки шумо я бор тамошо кунед ки бини рӯ тарзи ришмонӣ даже раст чхе гум дарозию калтагии ришошон ҳар як хела прическаошон майли ҳама дандоношон типа ранги одаме ки маслиҳат кард и либосора светои либоса бинед ки почти яхела ва дар борти самолёт ҳамаро нигоҳ кунед чхе удивительнаро ёро тамошо доранд ва бародаро и хел ҳолата учёниё реинкарнатсия меган илми дунявӣ қатъия мисол одамо нисбати чӣ фикр накунем мисол фақат ба гуфти олиморо ма гуфтаистам ҳар гап чӣ нанависен яъне ки о чхе мефаҳманд реинкарнатсия гуфта аввал мо даҷа гап мезанем ки чӣ мешавад ба илми дунявӣ ҳисобида мешавад ки мисол як одам мемра баъди мурдаи ӯ то есть вақте ки як одами дигар зачатӣ мешавад мисол дар бадани модараш ҳамон одам ай таваллуд мешавад и ба илми дунявӣ ва ҳамин хел олимо и хел ҳолата мефаҳмонанд ҳозир мо гап мезанем дар бораи як ҳолате ки то есть ки похожро ҳамин хел ҳолата ва ҳамин хел теорияда монандӣ мекунанд яъне дар бораи чӣ Энсо Феррари яъне ки основатели фирмаи Феррари чӣ мошин ҳама медонад почти яъне ки бародарро таваллуд мешава соли 1898 ва соли 1988 мемра як моҳ баъди мурдани ин одам дар як шаҳри олмон як кӯдак таваллуд мешава ба дунё меояд бо номи Месуд Азӣ албатта шумо ин одама мешиносен яъне ки и футболист мешава шумо уҷо фаҳмидем ки мо дар бораи карьераи гап
намезане ва чизи удивительнагиш карьераи нест ки ки шид ки нашид. Удивительнагиш ҳамин ки и қатъи основатели Феррари тамошо кунед ки чӣ қадар сахт монандан. Иш Мисуд азита иш энса Феррари. Ва бале бародаро, ҳамин фикр дар сари шумо агар омадеста боша, ягон хештабори, ягон чи не бародаро, ё вообще ягон связ, хеле родственный связ байни якдигаришон надоранд. Ин ҳолата чӣ хел фаҳмонда мешава, шумо фикрҳоятонро дар комментария бинависед ва ответи ман ҳамин ки аниқша беғарза худо ягон кас наметавонад фаҳмонда. Ну теорияи дунявӣ қатъи реинкарнатсия меганира. Зани ғарқ намешидагӣ. Яъне ки бародаро ҳозир историяи занака шумо мефаҳмед ва мумкин ки бо ягон лақаби дигамо нишаида. Байлет Констанс Ҷисот. Короче, хеле бародаро, ҳамин занак номи аслиша. Яъне ки стюарди сос. Стюардесса кор мекунад дар ҳамин лайнерои баҳрӣ дар ширкати White Starlight. Ин ширкат ногуфта намонад ки именно ҳамун ширкати ҳастае ки сохтмони Титаника мекард. Ҳолат ҳамин хеле мешава ки ӯ дар ҳама кораблое ки класси Олимп дан ҳамаи ҳамода кор кардагие. Ва албатта ки уже шумо агар бидонед таърихи кораблоро ки чӣ рух додагие бо ӯ, шумо уже медонед ки и шоҳид шудагие дар ҳодисаҳое ки дар сари корабло рух додагие. Ин занак дар борти Олимпик будагие ки иам ғарқ мешава. Дар борти Титаник ҳам буд ки бо Титаник чӣ рух додагие шумо уже медонед. Ва дар вақти ҷанги якум дар борт бо номи Британик буд ки дар вақти ҷанг ӯра минақатӣ мекафонанд. Ва бале бародар, дар ҳама ҳамин ҳолатҳо ҳамаи киштиҳо ғарқ шудагие. Пас аз иҷрош вақти ғарқ шуда чӣ рух мета медонед, яъне ки одам зинда мондагие. Намедонам ман одам везунчик бигем ё ин ки одаме ки ҷое бирава ҷада чӣ рух мета. Намедонам, хайр шумо хитон бигем. Яъне ки реально дута вариант монда мешава. Или ба везунчика ки ҳама ҷо мисол мерава ҳеҷ осеб намира зинда мемона мия, ё ин ки именно ҳам одаме ҳастае ки мерава дар онҷо як касофати мешава, чапа мешава ҳамаи ҳамин. Намедонам бародаро, шумо фикрҳоятон дар комментария бинависед. Ишқи якум. Ки ошиқай бародар дар комментария бинависед, ки вообще ошиқ шудагие ва ки якум бор дар чандсолагӣ ошиқ шудагие дар комментария бинависед. Интереснай ва оз тамошо мекунем ки связана ба ин тема чӣ ҳастае, кадом совпадение ҳастае. Мумкин аст шумо ҳам ягон история совпадение боша. Мо дар бораи шумо видео мекунем. Яъне ки и пара бародаро договориться мекунанд ки суратҳои кӯдакишона биёранд. Ну што бихай бинем чӣ хела мисол кӯдакити чӣ хел буда, ма чӣ хел буд дар сари ужуншон тамошо кунанд. Ва бале бародаро ё дар ҳамон ҳолати ҳайрон мешаванд ки вақте ки ҳардушон як хела сурата мегиранд, мебароранд. Дени ва Мишел ҳардушон бар ба бар дар як сурат дар як ҷо шиштагӣ буданд, сурат гирифтагӣ буданд ва иш намедонистанд то есть ки якдигаришон хай дар вақт чӣ хела кӯдаки мисол мешини дар бар як кас мешина сурат мегире. Не ки именно ҳамин парае ки ҳозир пара шудагиянд дар ҳамин суратшон ҳардуш дар як ҷо шидагиянд. Ин тасаввур кунед бародаро ки ҳозир ё пара шудагиянд 25 сол пеш аллакай вохӯрдагӣ буданд. Албатта ки ҳардушон шок намеғалтанд ва ҳамин хел ҳолати мешавад ки духтар ҳатто гирия мекунад ки бовариш намеомад ки мисол чӣ хел такое совпадение вообще мумкин аст. Ҳама дар хайр бародаро, видеои нава интизор бошед.